Ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи Рахшти J. Дӯстони азиз, боз дар имрӯза навори якчанд навъи мошинои нав рӯй карданд, ки мо қабул карда пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо дар чунин мошинҳои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, маромад сурат маълумота дар WhatsApp имои карамода рӯй кунем. Мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. Дар имрӯза навор ҳастаи мошинои фурӯшӣ аз территорияи Москва ва аз территорияи Тоҷикистон. Ҳастаи дута Opel Sedan бо нархҳои арзон, ҳастаи Opel Hatchback 309 зур, Opel Astra G, Opel Vectra, Daewoo Nexi бо нархи арзон ҳастаи Toyota Camry D, Toyota Corolla, Hyundai Avanta ва дигар навъи мошина ҳастаи ки бо нархҳои арзон барои шумо омода кардем. Барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари насида ки аз кадом маркаи мошин ба шумо лозим аст, мо дар видеои оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. Ва дӯстони азиз, курси имрӯза 137 сомония ҳастаи навори имрӯзаро сар мекунем. Маромад рафтем. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки ба Тоҷикистон бор раво кунанд, чӣ хеле ки боре ки набошад, борои шуморо аз территорияи Москва, Московская област, территорияи МКАД, территорияи метроҳо, дачаҳо борои шуморо қабул мекунам. ва ба самти Душанбе, Ваҳдат, Ҳисор, Ёвон, хоб Турсунзода, инчунин ба Варзо, хоб территорияи ба Хатлон 25 ноҳия, территорияи шаҳри Бохтар, Восе, Кӯлоб, Данғара, хоб территорияи Калхозобод, Панҷ, хоб Хуросон, Ҳамадонӣ, обшин 25 ноҳияҳои территорияи Хатлон ва территорияи Душанбе ҳамаи шаҳр ноҳияҳош оварда мерасонанд. Сета рақам доранд ки ҳар се рақамҳошон кор мекунанд, ҳар сеш дар WhatsApp доранд. Компания Нака Ёқуб беҳтарин компания таҷрибаи чандсолаи корӣ дорад. Бори шуморо бо гарантия соқу саломат бурда мерасонанд. Агар маълумотои бештар хоҳем фаҳмида, шумо дар ҳамин рақамҳошон нависед ё ки занг занед, ба шумо маша фаҳмида метавонам. Агар аз номи канали Рахшти J гап занед, ба шумо скидка ва арзон мекунам. Маромад, мо компания грузоперевозка Нака Ёқубро ба шумо тавсия метавонем, метавонем ки ботона рӯй кунем. мегзарем ба қисми мошинои фурӯшӣ. Яке мошини фурӯшӣ имрӯза ҳастае ки срочнаи Opel Astra F ҳастае ки дар кузови Sedan светои вишнои светои олучагӣ. соли барои 1993 ҳастае ки ҳам газ ҳам бензинаш кор мекунад. Объем мотори 1.6 литр, коробка механика, сайстани мошин мега чотка. Мошин мега масъала намехӯрад, 4 та балон 90%, задагии пӯшидагии варид надорад, салон тозака, чихолои нав, магнитофон ҳамаш чотка. Мошин бадрон кузовш мега тоза ягом, задагии пӯшидагӣ надорад, мошин мега расход надорад. хоб мошин мега срочно мега фурӯхта мешавад бо нархи 26 000 сомонӣ ки боз муомилаи хуб дорад ва мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. ин ҳамин рақамҳо мегафоншона ки 24 соат кор мекунад. метавонед шахсони харидор аз ҳамин рақамҳошон маълумотша гирем. мошин мега тозак берасход, нархаш 26 та бо муомилаи хубам дорад. маромад, дигар маълумотои пурраша аз рақамҳо поёмда мегафон ҳастаем. занг зад гирем, мошинча мега чоткаем. ва дӯстони азиз, шумо дамагар ҳам хали мошинои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, чизе ки барои фурӯхтан бошад, маромад рӯй кунем, мо рекламаш мекунем. лайкотона фаромӯш накунед гузоред ва силкаи навори моро дар WhatsApp имо подписаш кунед. мегзарем ба ди мошини фурӯшӣ. Opel Astra F ҳастае ки дар кузови Hatchback 309 зур, соли барои 1997 ҳастае ки ҳам газ ҳам бензинаш кор мекунад. объем мотори 1.6 литри простой, коробка механика, сайстани мошин мега чотка. 4 та балон 80%, аккумулятори пачка, 1 сола ҳуҷҷат, 1 сола танировка, 2 та электропакет, кондитсионер, ABS, чашкош, варид надорад, чихолои нав, магнитофон, мошинча чотка. мошин мега срочно мега фурӯхта мешавад бо нархи 37 500 сомонӣ. бо мегад муомила мега нархи мошин бениҳоят арзон ки срочно мега пул дар курае. 37 500 сомон камтар мега муомила мекунад, фақат харидори аниқ. мошин қарор дорад дар шаҳри Бухтар, яъне шаҳри Қурғонтепа. якумаш рақамҳои мегафон дастии 65, дуюмаш рақамҳои Тоҷикистон, яъне ки Вавилон, ахираш 13 инашда WhatsApp доранд. ҳад рақамҳошон 24 соат кор мекунад. шахсоне ки мехарад мега бо ягон сум камтар муомила мекунад, срочна 37 500 рақамҳошон ҳастанд. маромад занг занед, дигар маълумотша гирен. мошинча чотка, танировка ҳама чӣ дорад. метавонед мошинчаро успед карда харида гирен. маромад. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастае ки срочнаи Ай Москва. Opel Astra F ҳастае ки дар кузови Sedan соли барои 1996, дӯшуриш бензини холӣ, объем мотори 1.6 литр, коробка механика, сайстани мошин бадрон чотка мега, мошинча 100%. мошин қарор дорад дар Москва метро Бунинская аллея. мошин дар Москва метро Бунинская аллея. дӯстони азиз, маълумоти пурраша мегиред. нархи мошин 135 000 рубл ки бо муомила мешавад. ё ки дар мошиное ки дар Тоҷикистон бошад мега алиш мекунем. ба ягон мошинои
Opel хетчбек, Opel седан, ино ки дай вонексикати аз Тоҷикистон боша, алиш меша ба ҳамин мошине ки дар Москва айни ҳол қарор дорад. Хоб ин ҳамин рақамҳои соҳибшон аги рақамҳои Россия 24 соат кор мекунанд ва дар рақамҳошон WhatsApp ҳам доранд. 135,000 рубл бо ҳам муомилаи арзон мешавад, ҳам алиши ба мошине ки дар Тоҷикистон буда хетчбек, седан, ино ки некси боша вариантона пешниҳод кунен, алиш мекунанд. Барои дӯстон азиз гиҷоша ки нафаҳмида бошед занг занед аз соҳибашон маълумотша гиред. خب برادرایی که از شرکت شفا فرما دو روزه کسب میکنیم مرحمت این بروی هستن که تاجیکستان شو باید امروز روی کنیم روغن کوثر ام پلس همچنین امیگا 3 شیتاوید که برای ذوب ایشان برای ذوب میباشه روغن دونای انگور ساخرنی دیابت مینوکسیدیل برای برآوردن موی سر ریش همچنین کرول کاژا و سمینوان برای بزبالا شدن روغن شروق همین خیلی دوروی هست که این روزا زکات شدگی تاجیکستان ما هر روزا تاجیکستان بروی میکنیم طریق سمالیات کدوم میتونه لازمش باشه زکات کنه هر روزا رو میکنیم تاجیکستان 2-3 روزه میرسه. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. مگذاریم با چهارم ماشین فروشی Toyota Camry 2 бадрон ки соли бароишаш 2009 сол аст ки сӯшуриш бензини хӯли объем мотораш 2.4 литра коробка автомата сайсари мошин мега чотка мошин беҳтарин ҳолатда 1 сола ҳуҷҷат 1 сола танировка 4 та балон пачка 4 диска кондитсионер электропакет свети сафед мошинча чотка лекин номерои мошин акна намедонам метирам иша ягон чи гуфтагӣ неста нархи мошин мега 95,000 сомонӣ бадрон мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе шахсоне ки мехаред марҳамат занг занед боқӣ монда маълумотша аз худашон гирен. ва дӯстон азиз шумо дом агарам хали мошинои фурӯшӣ хоб хона замин квартира чизе ки барои реклама кардан бошад марҳамат рой кунем мо реклама ада мекунем. аз шумо хоҳиш ки барои меҳнатои мо лайкира фаромӯш накунед гузорем ва силкаи навори моро дар пиҷо метавонед падилсаш кунем ва аз кадом маркаи мошине ки ба шумо лозима дар таи комментар нависен мо агар ёфтем дар видеои оянда пешкаштон мекунем. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшӣ навбатӣ аст ки Mercedes-Benz C-Class сечка. Соли барои 1998 тӯшуриш газ бензин, объем мотораш 2 литр, коробка механика, сайстани мошин мега чотка, мошин мега срочно фурӯхта мешавад. Мошина мега 3 рӯз пеш мега 1 сола ҳуҷҷат кардем. Мошин электропакет сечка классик, салон тоза, диска балон ҳолати корӣ. 3 рӯз пеш 1 сола ҳуҷҷат кардагӣ. нархи мошина мега 55,000 мегирем аки хайки чанд ха арзон мекунам мека иша нагуфтам ва мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе рақамҳошон мегафон кадом дар камхали сечка ки лозим боша марҳамат занг занен боқӣ монда маълумотша аз худашон гирен. дӯстон азиз навора то охираш тамошо кунед чунки мошинҳои арзон ҳам бисёр аст ки метавонед ки ягонча интихоб карда харе фақат ба хотири меҳнатои лайкоро фаромӯш накунед навора падлисаш кунед. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. Hyundai Avante аст ки соли барои 2007 сол аст ки сӯшуриш бензини хӯли объем мотори 6 литр коробка автомат сайстари мошин мега чотка. мошин мега 1 сола ҳуҷҷа дорад 4 та балон мега ҳолати корӣ аст мошин мега салон тоза кондитсионер ҳамаи намуд мултирул комфорта дорад мошин срочно фурӯхта мешавад. нархи мошина мега 69,000 мегем бо арзон мекунем ва мошин қарор дорад дар пойтахт рақамбошо дар поёни видео аст дигар маълумотша гуфтагӣ нест. то қасуми хӯли мошин мега беҳтарин ҳолатда қарор дорад. шахсоне ки лозим аст марҳамат занг занед нархи қимат нест бо арзон мекарда метавонед занг зада маълумотҳои пурраша гирен фақат суми хӯли ва илтимос карда ки беҳуда мега нороҳат накарда фақат харидорои аниқ марҳамат. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ аст ки срочно Mercedes-Benz C-Class бояд ага сечкаи арзон. соли барои 1995 дӯшуриш газ бензин, объем мотори 8 литр, коробка механика. мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега бадрон мотор, коробка, ходовой, балон ҳамаш судай 1 сола ҳуҷҷат дорад. краскаш мега свежия задагии пӯшидагӣ надорад. хобҷои буридагишам мега надорад ва чашкаҳошам мега радноя ягон варид нестай. нархшам мега срочно бо арзон мекунем ва мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе нархаш 33,000 сомон бадрон бо муомила дорад. 4 диска мошинамаш қоидавӣ мегад фақат мегири ҳай мекунӣ. хоб 33,000 нархи мошина мондаги аз соҳибу шахсоне ки лозим аст марҳамат занг занед дар рақамҳои поён буда маълумотша бугиред. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ аст ки Opel Vectra A. соли барои 1994 сӯшуриш газ бензин, объем мотори 6 литр, коробка механика. мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега 1 сола ҳуҷҷат дорад. раднои краскаи мотор мега созаи аниқ.
ходовой мегӯяд кадагӣ ва газ бензин мегӯяд ҳардуш хушрӯ кор мекунад. Опши мошинча мегӯяд созай. нархи мошина мегӯяд 14 000 сомон мегӯем бо арзон мекунем ва мошина қарор дорад дар территорияи шаҳри Душанбеда. хоб рақамошон мегафон аст шахсоте ки лозим аст марамат бо занг занед боқӣ монда маълумот гиред. чӣ хеле ки шумо дар комментаре хоҳиш кардем мо фақат мошинаи арзон аз фурӯшандагон ҷудо карда пешкаш накардем. лайка ба хотир фаромӯш накунед. мегзарем ан наҳа мошини фурӯшӣ навбатӣ аст ки Opel Astra G дар кузови си хэтчбек. соли барои 1999 аст ки сӯзишвериш газ бензин объем мотори 1.6 литр коробка механика мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегӯяд ҳолаташ хуби техникӣ да. хоб маълумоташа пурра гуфтагӣ нест. балон ҳолати корӣ, салоншам тоза, светои металлик. нархи мошин мегӯяд 43 000 сомон аст. ба дром бо хай хазишон муомила мекунед. хай на рақамошон тисел дигар маълумотша нагуфтем. фақат маълумот ҳамин ки мошин мегӯяд ҳолати хуби техникӣ да. 43 000 сомон аст. рақамошон аст дар пони тисел. кадомида ки лозим аст марамат занг занед дигар маълумотша аз худашон гиред марамат. мегзарем ба даҳа мошини фурӯшӣ. Daewoo Nexia аст ки срочная бо нархи арзон. соли барои 1994 сӯзишвериш газ бензин объем мотори 1.6 литр коробка механика. мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегӯяд 1 сола ҳуҷҷат дорад. мошин мегӯяд хоб каунтар мегӯяд кор дорад. аккумуляторш мегӯяд слабя, балоншам мегӯяд средняя, мотор ва дигар чизошам опшн состара. чехолош задаги аст. мошин хай опшн каунтар мелиш мегӯяд кор дорад. нархи мошин мегӯяд 10 000 аст. бо арзон мешавад ва мошин қарор дорад дар ноҳияи Ҷалолиддин Балхӣ, руми территорияи Калхозобод Чапаев боло. опшн дар ҳам тараф қарор дорад. нархи мошин 10 000 сомон аст. рақамошон тисел. кадомида ки лозим аст марамат занг занед боқӣ монда маълумотша аз худашон гирем. ва чӣ реклама дорем марамат рӯй кунем реклама мекунем. ин буд навори имрӯзаи мо. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи